چشمای میرن نشون نمیده. алихон назаров падари сарбози собиқи нерӯҳои марзбонии тоҷикистон ки барои дуздии чорво ба 5 соли зиндон маҳкум шуда буд мегӯяд баъди марги ҳамсараш роҳи ӯро идома медиҳад ва талош мекунад то бегуноҳии фарзандашро исбот кунад. Падам гаш рум дагу ки занит бандагӣ кад дареми ба тирма нурафтан немиҷада болои сари зани тидаем ма гуту мо бача бию чӣ гу тез ба хонара бирас. шарифхон назаров моҳи апрели соли гузашта ба хидмати ҳарбӣ даъват шуда дар қисми низомии 0307 воқеъ дар ноҳияи ҳамадонӣ адои хизмат мекард. падари шарифхон мегӯяд баъди боздошти фарзандашон ҳамсараш аз рафтуомад ба дари идораи пулис ба бемории дил гирифтор шуд ва дар роҳ ба сӯи боздоштгоҳ фавтид. занакоштаги як 20 метр аз буд ҳаму дусталбай духша ҳамҷа я уф мега у буй бачам омад гуфт мега хай занакоши навидан ҳаму буй бачам зад мега ҳаму қатӣ ҳаму сарш дар ҳаму тане ҳаму талбан танем деволда мезананд падя малдига удому мега ки бидаме кеми авра чика баъди занакон медаванд мегиранд ростш мекунанд боя мусафедга мега калимаш мега мактума мира биём ки ягон ҳамсоя қарздор ягон сузан ячи и тари бенум нишон мактум ира дарак шавта. алихон назаров мегӯяд ҳоло аз болои ҳукми додгоҳи ҳарбии вилояти хатлон ба зинаҳои болоӣ шикоят бурдааст то ҳукми писараш бозбинӣ шавад. аммо сардори шӯъбаи корҳои дохила дар ноҳияи балҷувон гуфт ки шарифхон назаров ва ҳамроҳонаш дар дуздии 56 сар гов муттаҳам мешуданд ки исботи худро ёфтааст. ӯ гуфт ки дар баробари ин ҳоло 6 гурӯҳи дигарро дар дуздии чорво дар балҷувон ошкор карданд ва тафтишот дар ин бора идома дорад.